салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад, ки 4 аз шаҳри Душанбе аст. Чӣ хона дар имрӯза навормон аст? Ҳозир ба шумо мегӯем. 2 хонага бо ремонт дар Гипрозем, 2 хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор бо нархи амакӣ 360 000 сомонӣ, 2 хонага дар шаҳри Ҳисор, ки 1 метри квадратияш ҳамагӣ $369 мебошад, 2 хонага дар шаҳри Душанбе дар Ваданасос ва ҳавлии фурӯшӣ дар 9 километр. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёри баъд гап мезанем. Рафтем. дӯстони азиз, пеш аз саршавии навор як хабари муҳим дорем. Шояд барои баъзеётон хабари даркорӣ аст. дӯстони азиз, як бародармон сафар доранд рӯзи 2 феврал соли 2025 аз шаҳри Душанбе то шаҳри Москва, то метро Люблино бо мошин. дӯстони азиз, мошини Volkswagen мебошад. сурати мошина айни замон дар рӯи экрантон дида истодаед. дӯстони азиз, пассажир дар кор аст. марҳамат, рақамошон дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, сафар рӯзи 2 феврал мешавад. то рӯзи 2 феврал вақт доред, муроҷиат кунед, сафар кунед. дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе то шаҳри Москва, то метро Люблино. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипрозем ҷойгир мебошад, назди заправкаи Тоҷирон, ҷойи каничкаи маршрутка ва автобусҳо. 2 хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 12 шунаи бинои новостройка. хона бо таъмир мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 490 000 сомонӣ, $44854. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1713 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор доми Мастерок мебошад. дӯстони азиз, хона дар 17 ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 20 ошёна иборат мебошад. 58 метри квадратӣ, 2 хонага таъмир дорад. соҳиби хона менависад ки дар бино 2 талифт аст, 2 талиф дорад, кор мекунад. беморхонаи инфексионӣ, поликлиникаи 14 наздик мебошад. бозорчаам наздик аст. хулас ҳамаш наздикай. нархи хона 360 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. срочна фурӯхта мешавад. документ через нотариус оформид мешавад, менависад соҳиби хона. рақамошон дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, 2 хонага 58 метри квадратӣ дар 17 ошона бо таъмир бо нархи 360 000 сомонӣ дар доми Мастерок. хонаи фурӯшӣ бо нархи бениҳоят хуб дар шаҳри Ҳисор. пешакӣ мегӯм, фурсати беҳтарин аст. бо ин нарх ин хеле гуна хона ёфтан қариб ки номумкин аст. бо диққат гӯш кунед. 2 хонагаи пурра, дӯстони азиз, ҳама ҳуҷраҳояш тиреза дорад, ошхонаашам тиреза дорад, ҳамаи ҳуҷраҳояш масоҳатош калон аст. бо масоҳати 80 метри квадратӣ, дӯстони азиз, масоҳаташам калон аст. дар 8 ошонаи бинои новостройка. хона коробка мебошад, яъне бе таъмир аст. новостройка дар маркази шаҳри Ҳисор ҷойгир мебошад. ҷои пештараи универмаг назди ҳамин вокзалда ҷойгир аст. дӯстони азиз, бинои сари роҳ мебошад. нархаш, дӯстони гиромӣ, ҳамагӣ 327 000 сомонӣ, $29512. хато накунам, сари 1 метри квадратӣ тақрибан $369 меғалтад. дӯстони азиз, ки бо ин нарх хонаи дар доми тайёр дар маркази шаҳри Ҳисор ёфтан номумкин аст. дӯстони азиз, бе ягон хел шӯхӣ гуфта истам ин гапоя. беҳтарин нарх аст, беҳтарин хона. барои ҳамин кадоме ки успед кард, бовар кунед бурд мекунад. бениҳоят варианти хуб, бениҳоят варианти арзон дар маркази шаҳри Ҳисор.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ҳар ду рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. хона барои чи ин қадар арзон? Аз сабабе ки соҳиби хонада срочна пул дар кор аст. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ваданасоз ҷойгир аст. Бино сари роҳ дар ҷойгир мебошаду назди ҳамин чорраҳаи ваданасоз, камтар болотар аз донишгоҳи аграрӣ. Ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 14-умо шонаи бинои новостройка. хона коробка аст, яъне бе таъмир мебошад. дӯстони азиз, нархаш 402 000 сомонӣ, 36 281 доллар, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. дӯстони азиз, ваданасоз дар наздикиаш донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббӣ ва донишгоҳи омӯзгорӣ мебошад. бозорчаи ваданасоз дар наздикиаш аст. Як чандта мактаб, чандта буғчаи кӯдакона. хулос минтақаи беҳтарин аст ва наздик ба маркази шаҳри Душанбе мебошад, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. ҳавли фурӯшӣ дар 9 километр ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дохил аст. тарафи маҳаллаи 13. соҳиби хона менависад: хона бардоштагӣ ремонт надорад, то дари хоная асфальт ҳаст, барқ ҳаст, ҳозирашда об ҳар рӯз соати 4 мия. рақамҳошон дар рӯи экран. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. 4 сотиқ замин аст ва 4 дар хона дорад. Як баня, як кухни, ҳамаш дар даруни хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 4 сотиқ замин, 4 дар хона дар 9 километр шаҳри Душанбе, 550 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. ва дӯстони азиз, дар охири навор як огоҳнома дорем барои шумо. охирон вақтҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, бисёртар дар TikTok, ҳар хел гуна наворҳо пайдо шудагӣ ҳастанд. гӯё 2 хонага 60 000 сомонӣ, 3 хонага 85 000 сомонӣ. ҳар яктаи ҳамин хонаҳо дар минтақаҳои беҳтарин дар марказҳои шаҳр ҷойгир мебошанд. таъмири аҷоиб доранд. ҳамин яхташ ремонтш шояд 150-200 000 сомонӣ бошад. ҳамин мебели техникаш 100 000 ва мардум ҳамин видеоҳоро ба мо роӣ мекунад. қариб ҳар рӯз як аз ду кас пайдо мешавад, ки ҳамхали видеоро ба мо роӣ мекунад ва мепурсанд, ки ҳамин чиз рост аст, ҳамин хонаро мо аз куҷо дархост кунем. дӯстони азиз, ҳамаи ин видеоҳо дурӯғ мебошад. ҳатто ҳамин YouTube дам мебинем, баъзе каналҳо мепартоянд 3 хонага 65 000, 75 000 сомонӣ дар 101-102 микрорайон. баъд соҳиби ҳамон хонаҳо менависа, мегӯянд, ки ин эълон дурӯғ аст, ин одам гирифту нархи хонара 10 баробар 100 баробар камтар кардагӣ аст. ман ҳамин одама аз куҷо дархост кунам, аз куҷо ёвам ҳамин соҳиби ҳамин канала манда ёрдам тием. тамошобинони гиромӣ, ҳамаи ҳамин эълонҳое ки мебинед 2 хонага 60 000, 2 хонага 70 000, 100 000 сомонӣ, ҳама ин дурӯғ аст. дӯстони азиз, ҳама ин танҳо ба нияти фреб кардани мардум мебошад, ба нияти ҷамъ кардани подписчикҳо, ҷамъ кардани лайкҳо. баъд дальш баъде ки ҳамин одамо подписчикҳоро ҷамъ мекунанд, баъд ҳамон подписчикода, ҳамон тамошобинода ҳар хел чизҳои ҳаром, ҳар хел букмекерски контораҳо, конкурсҳои ҳаром, хулос ҳамин чизҳои ҳароми безеба баъд ҳамин одамода реклама мекунанд. тариқи ҳамин корашон подписчик ҷамъ мекунанду сум кор мекунанд. хулоси гап мардумфиребӣ. барои ҳамин дӯстони азиз, огоҳ бошед, ҳар хел ин хеле хабарҳои дурӯғда бовар накунед. кай ки ҳамқай чизҳои дурӯға дидед, сразу гирен жалба роӣ кунед ҳамин чизода, барое ки ин чизо дурӯғ аст. дӯстони азиз, ҳар хел чизода бовар накунед. огоҳ бошед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.